4 апрел дар шаҳри Самарқанд президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо иштирок ва суханронӣ намуданд. Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди муттасили муносибатҳо бо Иттиҳоди Аврупоро дар сатҳи дуҷониба ва бисёрҷониба яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии Тоҷикистон номиданд. Таъкид гардид, ки харитаи роҳ оид ба амиқсозии равобит миёни Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо санади калидӣ гардида, ҳамкории байниминтақавиро танзим менамояд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба вазъи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо иброз доштанд. Мо ҳадаф дорем, ки содироти маҳсулотро аз истеҳсолкунандагони тоҷик ба бозорҳои Аврупо, аз ҷумла тавассути истифодаи имтиёзҳои тиҷоратӣ ба ҳамдигар боз ҳам густариш бахшем. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба имкону захираҳои табиии кишвари мо, иқтидорҳои бахши саноат, энергетика ва кишоварзӣ андешаронӣ намуда, изҳор доштанд, ки Тоҷикистон барои ҷалби сармояи хориҷӣ, ворид кардани технологияҳои навини аврупоӣ ва истифодаи таҷрибаи ширкатҳои бонуфуз ҳавасманд мебошад. Иштироки Иттиҳоди Аврупо дар маблағгузории лоиҳаҳои соҳаҳои энергетика, кишоварзӣ, саноат, нақлиёт ва инфрасохтори коммуникатсионӣ муҳим дониста шуд. Таъкид гардид, ки масъалаи рушди энергетика бо назардошти афзудани талабот ба қувваи барқ то рафт хусусияти муҳим касб мекунад ва аз ин рӯ яке аз самтҳои ояндадор дар минтақаи мо ҳамкорӣ дар соҳаи энергетикаи сабз мебошад. Барои Тоҷикистон бахши энергетика, яъне манбаъҳои барқароршавандаи энергия, ки ба он гидроэнергетика низ шомил аст, на танҳо барои қонеъ кардани ниёзҳои иҷтимоию иқтисодии миллӣ, балки барои рушди минбаъдаи ҳамкории минтақавӣ низ муҳим аст, изҳор доштанд муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Аз саҳми Иттиҳоди Аврупо дар бунёд ва навсозии иқтидори тавлиди энергияи сабз дар кишвари мо ёдовар шуда, роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштироки муваффақи онро дар татбиқи тарҳҳои нерӯгоҳҳои барқии обии Норак, Себзор ва Қайроққум таъкид намуданд. Даъват ба амал оварда шуд, ки Иттиҳоди Аврупо дар заминаи дуҷониба ва ё дар доираи ташаббуси дарвозаҳои глобалӣ дар бунёд ва таҷдиди иншооти гидроэнергетикӣ, ки намунаи иқтисод ва энергетикаи сабз мебошанд, саҳм гузорад. Мусоидати Иттиҳоди Аврупо дар бунёди инфрасохтори интиқоли нерӯи барқ ба Осиёи Ҷанубӣ тавассути хатти интиқоли Касаҳазор баланд арзёбӣ гардид. Роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба нақшаҳои Тоҷикистон дар бораи то соли 2030 афзоиш додани иқтидори истеҳсоли қувваи барқ аз нерӯи офтоб ва шамол то ба 10% тамоми истеҳсоли нерӯи барқ дар кишвар андешаронӣ намуданд. Сарвари давлат иброз доштанд, ки мо дар асоси стратегияи рушди иқтисоди сабз то соли 2032 истеҳсоли энергияро дар кишвар пурра аз ҳисоби манбаъҳои таҷдидшаванда ба роҳ монда, то соли 2037 Тоҷикистонро ба кишвари сабз табдил медиҳем. Аз ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба ҳалли мушкилоти глобалӣ, аз ҷумла ҳифзи перяхҳо ёдовар шуда, президенти кишвар таъкид доштанд, ки дар охири моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе баргузории нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд доир ба ин мавзӯъ дар назар аст. Дар ин зимн изҳори бовар карда шуд, ки шарикони аврупоӣ ва минтақавии Тоҷикистон дар кори конфронси дар пеш истода фаъолона иштирок менамоянд. Роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин оид ба омилҳои муҳими рушди устувори робитаҳои байниминтақавӣ, аз ҷумла нақлиётиву коммуникатсионӣ андешаронӣ намуданд. Густариши ҳамкорӣ барои рушди бахши хусусӣ ва сармоягузорӣ, ба таъсиси ҷойҳои корӣ, омодасозии коргарони баландихтисос ва тавсеаи робитаҳои фарҳангиву гуманитарӣ ҷузъи муҳими муносибатҳои кишварҳо номида шуд. Дар ин робита сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин оид ба тавсеаи ҳамкорӣ дар соҳаи маориф, аз ҷумла кушодани филиалҳои донишгоҳҳои аврупоӣ дар кишвари мо ва зиёд кардани квотаҳо барои таҳсил дар муассисаҳои таълимии Аврупо изҳори ҳавасмандӣ намуданд. Гуфта шуд, ки сайёҳӣ метавонад барои ба роҳ мондани робитаи мустақим байни мардумонамон ҳамчун занҷираи муҳим хизмат намояд. Рушди минбаъдаи ҳамкорӣ бо Иттиҳоди Аврупо дар чаҳорчӯби барномаҳои минтақавӣ аз қабили Бомка ва Кадаб муҳим арзёбӣ гардид.